имрӯз вазири умури дохилии тоҷикистон ба унвонии ҳамтои русаш барқия фиристод рамазон раҳимзода аз владимир калаколцев сабабҳои марги муҳоҷири с8солаи тоҷикро пурсид иломиддин шоев 2 ноябр баъди боздошт дар идораи пулиси вишнякии маскав ҷон дод мақомоти рус омили марги ӯро дар бемории қалб унвон карданд аммо пайвандони ин муҳоҷир ки дирӯзро дар ноҳияи рудакӣ дафт намуданд мегӯянд дар сару рӯй ва бадани ӯ осори латукуб ҷой дошт